салом бинандагони азиз, сархати рӯйдодҳо аст. имрӯз 26 май дар радиои озодӣ. дар ин нашри барнома бароятон аз фавти яке аз захмиёни таркиши газ дар Панҷ, сафарбарсозии нирӯҳои пулис барои пароканда кардани тоҷирони норозӣ дар Кӯлоб, дархости вазири корҳои дохилии Тоҷикистон аз ҳамтои русаш барои таҳқиқи мунсифонаи латукуби донишҷӯёну боздошти муҳоҷирони тоҷик ва нигаронии наздикони Бузургмеҳриёров аз сарнавишти ӯ хоҳем гуфт. тафсилоти ин хабарҳо дар идомаи барнома. раиси ситоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико генерал Марк Милли мегӯяд, Русия дар Украина пирӯзии низомӣ ба даст нахоҳад овард. ӯ 25 май дар поёни нишасти онлайнии кишварҳои кӯмакрасони Украина дар ҷанг ба муқобили Русия гуфт, низоъ вазнин ва хунин хоҳад буд. ба гуфтаи Милли, ҳадафи ибтидоии Кремл барканор кардани ҳукумати кунунии Украина аз роҳи низомӣ иҷро нахоҳад шуд. ҳамчунон Милли афзуд, ки талошҳои Киев барои барқарор кардани назораташ бар нимҷазираи Крим ба зудӣ иҷро намешавад. Русия дар соли 2014 Кримро ишғол кардааст. вазири мудофиаи Амрико Ллойд Остин, ки дар ин суҳбат ширкат дошт, гуфт сар аз оғози таҷовуз ба хоки Украина дар моҳи феврали соли 2022 Амрико ва муттафиқонаш ба Киев бо маблағи $65 миллиард ёрӣ расонидаанд. яке аз осебдидагони таркиши зарфи газ дар ноҳияи Панҷ фавтид. пизишкон вазъи саломатии 4 захмии дигарро ваҳим мегӯянд. як масъули ҳукумати ноҳияи Панҷ ба радиои Озодӣ гуфт, Каромат Умедоваи 43 сола шаби 25 ба 26 май ҷон дод. дар беморхонаи марказии ноҳияи Панҷ ҳам хабарро тасдиқ карданд. пизишкони бемористон мегӯянд, чанде аз осебдидагонро ба шаҳрҳои Душанбе ва Бохтар фиристодаанд. рӯзи 20 май дар як нуқтаи омода кардани хӯрокҳои зудтайёр дар маркази ноҳияи Панҷ зарфи гази моеъ таркид. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон сабаби ин таркишро риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми пур кардани баллони гази моеъ гуфт. ба иттилои вазорати тандурустӣ, дар ин ҳодиса 28 нафар ҷароҳат бардоштаанд, ки 2 нафарашон ноболиғ ҳастанд. табибон гуфта буданд 3 нафар аз захмиён аз 70 то 80% сӯхтаанд. субҳи имрӯз бар зидди эътирозгарони бозори Кӯлоб нирӯҳои пулис сафарбар шудааст. тоҷирон гуфтанд, ки кормандони милиса бозори Лоларо иҳота карданд ва эътирозгаронро маҷбур ба пароканда шудан доранд. онҳо гуфтанд, ки барояшон иҷоза надоданд, ки навор бигиранд. 3 рӯз боз тоҷирони бозори Лола бар зидди амри раиси Кӯлоб, ки онҳоро маҷбур мекунад ба бозори нав кӯчанд, идома дорад. раиси Кӯлоб рӯзи 16 май амр додааст, ки тоҷирон ин бозорро тарк кунанд. дар наворҳое, ки рӯзе пеш ба дасти озодӣ расид, дида мешавад тоҷирон бо намояндагони мақомот баҳс доранд. беш аз 100 соҳибкори бозори Лола дар номае гуфтаанд, ҷои корашонро тарк нахоҳанд кард. ин бозор аз охири солҳои шӯравӣ дар Кӯлоб фаъол аст ва соҳибкорон мегӯянд, ҳеҷ зарурате ба кӯчонидани он нест. дар ҳукумати Кӯлоб гуфтанд, бозор ба талаботи шаҳрсозӣ мувофиқ нест. Рамазон Раҳимзода, вазири умури дохилии Тоҷикистон, аз мақомоти Русия хостааст ҳодисаи латукуби донишҷӯёни тоҷик ва боздошти муҳоҷирон дар котелники мунсифона таҳқиқ шавад. дафтари матбуоти вазири корҳои дохилии Тоҷикистон бо нашри хабарномаи рӯзи 26 май гуфт, Рамазон Раҳимзода бо ирсоли барқия ба Владимир Колокольцев, вазири корҳои дохилии Русия, хостааст ҷиҳати баррасии мунсифонаи латукуб ва шиканҷаи беш аз 100 донишҷӯи тоҷик ва рейди мақомоти Русия зидди муҳоҷирон дар шаҳраки котелникиву дигар минтақаҳои Русия мусоидат кунад ва санҷиши ин ҳодисаҳоро таҳти назорати худ бигирад. рӯзи 19 май беш аз 100 донишҷӯи тоҷики донишгоҳи давлатии Комсомольскии лаби Амур дар Хабаровск аз сӯи нирӯҳои вижа ё омон латукуб ва шиканҷа шуданд. боздошту тафтиши муҳоҷирони тоҷик дар шаҳру минтақаҳои Русия таи як ҳафтаи ахир афзоиш ёфтааст. Полиси Русия шаби 23 ба 24 май наздик ба 100 муҳоҷири дигари тоҷикро дар шаҳраки котелники боздошт кардаанд. мақомоти Русия сабаби тафтишу боздошт ва латукуби шаҳрвандони Тоҷикистонро нагуфтаанд. Тоҷикистон дар робита ба ин ҳодисаҳо сафири Русияро дар Душанбе барои суҳбат ба вазорати корҳои хориҷӣ даъват кардааст. пайвандони Бузургмеҳриёров, адвокати зиндонии тоҷик, мегӯянд, баъди оғози парвандаи нав алайҳи ӯ ва ирсоли як нома аз зиндон ӯро дигар надиданд ва аз ҳолаш хабар надоранд. охирин бор ӯ моҳи январ бо пайвандонаш дар зиндон
ملاقات داشته است. بعد از این نزدیکانش از آغاز پرونده چهارم نسبت او و این بار با جرم خرابی خبر دادند. هورینیسا اسحاق و مادری بزرگ مهریاروف به رادیوی آزادی گفت وکیل دفاع او خبر داده است که پرونده ادوکات زندانی برای محاکمه به دادگاه ارسال شده است. وکیل دفاع او خبر داده است که پرونده ادوکات زندانی برای محاکمه به دادگاه ارسال شده است. وکیل دفاع او گفته است دیگر از حقوق یاروف حمایت نمی‌کند. پرونده نو و چهارم نسبت بزرگ مهریاروف از طرف ریاست تفتیشاتی وزارت کارهای داخله و بر اساس شکایت یک محبوس زندانی شهر وحدت باز شده است. او در یک نامه‌ای که از زندان فرستاده بود جزئیات پرونده را شرح داده از تفتیشات خواست او را با محبوس دعواگر حسن حسنوف روبرو کنند. شکایت نزدیکان بزرگ مهریاروف وکیل تاجیک که از سال 2015 در زندان است در حالی است که امروز 26 می در تاجیکستان چون روز ادوکاتور یاد شده است. سالهای اخیر کاری ادوکات‌ها در کشور مشکل و برخی از آنها در پی فشار کشور را ترک کردند. همکاران ما در پی آماده کردن گزارش در این باره هستند و شما می توانید آن را از سامانه و صفحه‌های دیگری رادیوی آزادی پیدا و مطالعه کنید. حالا یک نگاه به ارزش اسعار خارجی در تاجیکستان که از جانب بانک ملی تعیین می شود. امروز 26 می طبق نشاندهی این بانک نرخ روبل روسی 136 سومانی را تشکیل می دهد. ارزش دلار 10 سومانی و 91 درم و یورو 11 سومانی و 70 درم مقرر شده است. نرخ اسعار خارجی در بانک های تجارتی کشور می تواند کمی بلند یا پستر باشد. بینندگان عزیز سپاس که تا این لحظه با ما بودید. سرخط خبرها را اینجا به پایان می بریم اما خبر و گزارش های دیگر را شما می توانید در صفحه های ما و برنامه اخباری آزادی پیگیری کنید که 4 ساعت بعد تقدیم شما خواهد شد.